салому алейкум бародаро, хушомадод ба калима лайк, подписация фаромӯш накунед. каротки фаҳмонам бародаро, якта ҳавли фурӯши 15 микрорайонада гирдаш пурра девол, се дар хонашай, ду дараша пӯшидагӣ болоша, як дараша не. Туалетки ҳаммом, ҳоҷатхонаки ҳаммомаша болоша пӯшидагӣ не. Ҳай гирдаш пурра девол бародарҷоно, ин 15 микрорайон ба документош нақс. Ягон хел саволу гапотон бошад, марҳамат, илтимос, ман номерашонаи ватсапашонаи телефон мекунтон, албатта шуморо мефаҳмонанд. ҳафзашай бародаро, ҳафзашай ана гирди ҳавли пурра блоки задагӣ, дудар хонаша болоша пӯшидагӣ, якдараша пӯшидагӣ не. ана нархаш 250 000 сомон савдо мешавад. Иншоалло акоми связа буроитону ки харидор бошад, албатта гиранд. барои дастгирӣ якҷаҳон ташаккур. Илтимос лайк, подписация фаромӯш накунедтон. ҳамин дастгирии шумо ман бениҳоят зарур. раҳматои худо дар паноҳи Аллоҳ боштон бародарҷоно. худо нигаҳбонатон бошад ҳамеша.